созмони ҳамкории Шанхай аз рӯи нуфуз ва захираҳои иқтисодӣ, демографӣ, ҳудудӣ ва табиӣ бузургтарин созмон дар минтақа ва ҷаҳон ба ҳисоб меравад. масоҳати умумии давлатҳои аъзои созмон 34,3 миллион километри мураббаъ ва аҳолии онҳо зиёда аз 3,6 миллиард нафар ё 43,8% аҳолии курраи Заминро ташкил медиҳанд. имсол аз таъсисёбии созмони ҳамкории Шанхай 20 сол пур мешавад ва ин ҷашни муҳиму тарихии созмон дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад, ки нишонаи нуфузу эътибори ҷаҳонии мамлакати мо дар арсаи олам ва сиёсати байналмилалӣ мебошад. баъди қабули давраи раёсати Тоҷикистон дар созмони ҳамкории Шанхай аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, рамзи 20-солагии созмони ҳамкории Шанхай тасдиқ карда шуд. ҳамчунин торномаи расмии раёсати Тоҷикистон дар созмони ҳамкории Шанхай бо 4 забон тоҷикӣ, русӣ, чинӣ ва англисӣ фаъол гардида, маркази дӯстӣ ва ҳамкории созмони ҳамкории Шанхай таъсис дода шуд. ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои 2008-2014 раёсат дар созмони ҳамкории Шанхайро ба уҳда дошт ва солҳои раёсати худро бо муваффақият ва дар сатҳи баланд баргузор намуд ва инак ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2021 дар соли муҳиму таърихӣ, яъне 20-солагии созмон раёсат дорад. коршиносони масъалаҳои сиёсӣ консепсияи раисии Тоҷикистонро дар созмони ҳамкории Шанхай барои рушди минбаъдаи ин созмон муҳим ва фарқкунанда арзёбӣ мекунанд. ҷумҳурии Тоҷикистон барои созмони ҳамкории Шанхай яке аз иштирокчиёни фаъол ба шумор рафта, бо ташаббусҳои сулҳҷӯёна ва созандаи хиш дар фаъолияти ин созмон саҳмгузор аст. дар соли 2021 низ дар ин соли раёсати давлати мо дар созмони ҳамкории Шанхай дар назди роҳбарияти олии давлати мо ва тамоми аъзои созмони ҳамкории Шанхай боз ҳам баланд бардоштани сатҳу сифати некуаҳволии мардум, боз ҳам наздик намудани муносибатҳои байнидавлатии аъзои созмони ҳамкории Шанхай, саҳмгузорӣ дар танзими масъалаҳои хеле мураккаби минтақавӣ қарор гирифтаанд. давлати мо дар соли 2021 дар сатҳи хеле баланд раёсати хишро дар ин созмон анҷом хоҳад дод ва фаъолияти ин созмони бо нуфузи байналхалқӣ дар амри созандагӣ ва таъмини сулҳу суботи минтақа ва қабл аз ҳама кишварҳои аъзои ин созмон боз ҳам боло хоҳад рафт. ҷумҳурии Тоҷикистон аз кишварҳои таъсисдиҳанда ва иштирокчии фаъоли созмони ҳамкории Шанхай мебошад, ки ин аз ҷониби ҳамаи давлатҳои аъзои созмон эътироф шудааст. дар ташаккули созмони ҳамкории Шанхай кишвари мо нақши фаъол дорад ва яке аз давлатҳои калидии ин созмон низ ба шумор меравад ва умед аст 20-солагии созмони ҳамкории Шанхай дар кишвари мо, яъне дар доираи раёсати Тоҷикистон, дар сатҳи баланд баргузор гардида барои рушди минбаъдаи ин созмон дар замони ҳассосу зудтағйирёбандаи ҷаҳон нишасти душанбегии сарони давлатҳои аъзо нақши калидӣ мебозад. маъруф Назарзода барои барномаи иттилоотии таҳлилии Тоҷикистон.